Бачам ай 16 декабр телефон накард. Бачам куштиян, партофтиян, учад бумбара. Ором бош, ҳамин хотир овардем. Мо барои чӣ надорем. Мо мегуфтем, ки фақат ҳамин игитомон боша, игитомон боша. Не ки бачаҷон, ман дигар рост истода наметавонам, почои ман. Тамом, узр, узр, метре бе. Инамҷа. Холаҷон, шумо гуфта шутон беморая, пош буридага, як дақиқа пештар би. Шуморо ҳама каласка шумо вар. Бале. Ман як хатбар, модарҷон, и барои шумое, барои шавҳартоне. Хуб, шавҳартон дуоро мегирем, худо хоҳад, баъдан мо меравем. Фарзандотон кани, модари азиз? Фарзандам як бача, мутаҷон, 11 сол набуд. Баъди 11 сол хола нав 61 дад омада. Ҳайрон, инфаркт шидагиам бачам, қанд шидагиам, ини манер задагия нест. Ай 2007 бурмана рафтага, на нӯше, на нушунуш. Калони фарзандум 79, 18-уми сентябр. Фарзанди дуюму То ҳол даракш нест фарзандтон? Намедонам, бачам мурду, даракш мурда, мековану меован шотаҷон. Фарзанди дуюму ӯамра гӯштингир буд, инами Наврӯзиёда гӯштин гирифт, омадам, ҷакм дар мекуна, гуфт, овардем, бурдем шабалиса, атай капул мур гирифтем, овардем шаба. Фарзанди сеюм рафтам, зани урус гирифт, занака бо қати як ҷураш чӣ кара, чорта гудак дора, занака овард, қати мистод, бо ҳамин мардан гирифт, бур, мондуш, омад. Я бача 4 солаву 1 солаву 8 моҳа бачаям беоча калон кард. 32 сол дар балниса кор кардем, бачам. Мумкин шумоҳону бероҳои боша. 86-ум сол то 2018, 1-уми феврал смена бумада. Мардаки ман ҳаштум управление МВД Москва кор кардия, хизмат кардагия халқ да, ватан да. Ана бачаҳакум калон шид, ҳама зан гирифта, ман мегардам, гуфта, хес кор кунӣ, рав, як сол овоза кан, ки Акрамҷона да Тольятти дидем, поҳакш шулобка да зимистон. Гирия кардам, чӣ кардам, ки оча тори чӣ бурмадум, хеле фурвардум, шуфра тоза кардум, ғалтидум, почаам шикаст, ки мана хат хабарим намебара. Ба рафта да як қишлоқ, намедум, Сивиловск да, Новосибир да, як қишлоқ да чӣ када, иқа кор када, да ягон ҷо ба тайлоқча мехарида, фермаву я 14-та, 16-та телефон кард: «Очаҷон, — гуфт, — зиғ нашав, — гуфт, — ман касал шудум ва мана саҳар қати инфаркт шудум». Пул ҳам ҷураш гуфта, як ҷураш пул вардод, 2 рӯз пас пули ӯ овардод. «Очаҷон, — гуфт, — зиғ нашав, — гуфт, — ман мерам, — гуфт, — ти аз 6 солагита тӯй мекунам, мегирам, меорам та Тоҷикистон», гуфт. «Бачаи беномусуд, — гуфт, — ина, — гуфт, — соҳиби гову мол шидай, чӣ шидай», — гуфт, — «меонҷа зимин мегирам, чӣ мегирам». Бачам ай 16-уми декабр телефон накард. Бачам куштиян, партофтиян, учад бумбара. То ҳозирам учад бумбара. Ором бошед, модари. Анаи мардак зиққи чӣ кард, ҳам астмаи иҷаневу дил шид. Баъди астма, отаҷон, рафта бумбурум, чӣ шид, ҳамин се чилит сиёҳ шид, яра шиду сиёҳ шид. Духтурода мебарум, меёрум. Мебарам ами колхози Москва, падари ҳамаша раҳмат кунад, дар хоки пои фарзандои ҳамаша иззату ҳурмат кунад. Фақат ман уколу доруша харидам, лекин халқ 50 симиву 100 симиву 60 симиву ёрдам кардам. Уколу хориша харидам, урсумша бепул ҳамаша кардам. Кадан. Инсонои хуб ҳастанд. Мана пири кор гуфта ҳурмат мекунад. Ина мебарам, худо зан врачан, ман ина санитаркаи оддӣ будам, ҳамаш худо зан ҳурмат. Мардуми тоҷик бисёр мардуми хуби дастбахайранд. Инем хеле, отаҷон, ба чӣ кадан ман. Фаҳмидум, модарҷон. Омадум, ҳами ду чилик пури как ранги чилики чақалоқ чи сиёҳ шид рафт. Бафтан шаҳр барем, шаҳр бурем, ду пула чай кардем, ки по нимтаҳа сиёҳ шида. Ба бридан, отаҷон, почаша. Модари азиз. Ина айзону бридан почаша, отаҷон, дар ту ҷону, дар хоки подбам. Дар номи шумо мактуб омадагӣ аз ҷониби бандаҳои худо, ҳамин як кушода бинед. Э, бачаҷон, чӣ нак бас ҳам дод. Модари азиз, оши ҷонтон шавад. Моям фарзандои шумо, фарзандои миллат, фарзандои шумо, аз номи ҳамаҳое. Модари азиз, як сухан дига дор мебинам ша. Бо моле ки мо гирифтем, вай ай мо нест, вай ай шумоя. Не, бачаам, бари мортума. Шумо якҷо мешед, дар хоки подман бирам. Дар хоки подман бирам, дар ту, бачаҷону. Якҷо мешед, гавзан. Гавзан, ман қатъи рафту мад мекунам. Бачае ки мешед, ному чия? Ном Солеҳ. Бугума, дар хоки подман, ман қатъи рафту мад. Шумо як бачаҳо омада хабар гирифтагӣ буданд ку шумо як вақт. Ким буд? Ай чиз маълумот гирифта буданд дар бораи шумо. Мо аз ташкилоти ҷамъиятии пешрафт. Мо яку бачаҳо наомадем, хабар нагирифтем. Не, шумо пеши шумо наомаданд, пеши пеши ҳукумат рафтам, аз он ҷо маълумот гирифтам. Мо дарди шумо шунидем, модари азиз, ба хотири ҳамдардӣ омадем, мушкилитонда андар сабукӣ биёрем, ба ҳамин хотир омадем. Ҳама халқи қишлоқ гову гусола доранд, зиндагишон ба ҳамин чиз мерава, шуморо дидем ки надорем, ба ҳамин хотир овардем. Мо барои чӣ надорем? Мо мегуфтем, ки фақат ҳамин игитомон бошад, игитомон бошад. Не ки бачаҷон, ман дигар рост истода наметавонам, почои ман. Тамом, узр, узр, метре медраем, акамона бинем.